бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи таҳлилии бозрасро бо баррасии имкониятҳои рушд, инфраструктураи сайёҳӣ, дигар масъалаҳои вобаста ба соҳаи сайёҳӣ аз шаҳрҳои Хуҷанд ва Бӯстони вилояти Суғд пешниҳоди шумо менамоем. имрӯзҳо дар шаҳри Хуҷанд соҳаи сайёҳӣ дар ҳоли рушд аст. дар шаҳр 11 муассисаи сайёҳӣ аз қабили ҷамъиятҳои дорои масъулияти маҳдуди сайёҳати олӣ, Ҷаҳонгард, Alp Somon Tour, Panjiston, Orion Tour, Marvel Veta Travel, иттиҳоди истеҳсолии илми асил, филиали ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Шоҳин Тур, Олами сайёҳат, Ассотсиатсияи тараққиёти туризми Зарафшон ва муассисаи давлатии Маҷмӯаи фарҳангию таърихии Қалъаи Хуҷанд ба қайд гирифта шудааст. ширкатҳои мазкур ба сайёҳони дохиливу хориҷӣ хизмат мерасонанд. соли гузашта ман ҳамагӣ 2 рӯз дар ин ҷо будам. ҳоло бошад рӯзи дуюм аст ки дар Тоҷикистон қарор дорам. бори дуюм аст ки ба шаҳри Хуҷанд омадам ва рӯзи сеюм ҳам дар ин ҷо мемонам. ман аллакай аз Хуҷанд, Истарафшан, Панҷакен дидан намудам, вале ин навбат танҳо мавзеъҳои Хуҷанд, яъне бозор, осорхона, боғҳоро сайругашт намудем бо ҳамроҳи дӯстам. Тоҷикистон хеле зебо аст. Мардум меҳмоннавоз, хӯроки болаззат, фарҳанги бой ва табиати зебо. Ман аз буданам дар ин ҷо хеле хурсандам. ҳоло чанд рӯзи дигар бо ҳамроҳии дӯсти тоҷикам аз мавзеъҳои ҷолиби Тоҷикистон дидан менамоем. аз тарафи муассисаҳо бо мақсади ҷалби сайёҳони дохилӣ ва ҳамхориҷӣ хатсайрҳои нави сайёҳии Қалъаи Хуҷанд, Душанбе пойтахти Тоҷикистон, Кӯҳистони Нишот, Водии ҳунармандон, Панҷакенти Бостонӣ, зебогии кӯҳҳои Шаҳристон, Конибодоми таърихӣ, Баҳри Тоҷик ва Хони Кушода таъсис дода шуда дар самти муаррифӣ ва тарғиби имкониятҳои сайёҳии шаҳр ва ҷумҳурӣ фаъолияти пурсамар доранд. худи таърихи Тоҷикистон нишон медиҳад ки мо чиро муаррифӣ карданем одакор. ин ҳам бошад кӯҳнавардӣ, ин ҳам бошад таъриху фарҳангу забоншиносӣ. вақте ки мо ба Тоҷикистон менигарем, аз ҷиҳати ҷуғрофӣ гӯем агар давлати на он қадар калон аст, ҳамагӣ 143 000 километри квадратӣ. лекин вақте ки мо ба Тоҷикистон аз дарун нигаҳ мекунем, ҳар як вилояташ, ҳар як ноҳия ба худ хос як диққатҷалбкунанда мавзеъ дораду як чизои бомазза барои сайёҳон дорад. ин ҳам урфу одат гӯем агар, ин ҳам хӯрок гӯем агар, ин ҳар як ноҳия лаҳҷаи худро дорад, як урфу одати кам фарқкунандаи худро дорад. вақте ки масалан таърихчиҳо мебиёянд, Хуҷанди на кам аз 3000 соларо мебинанд, вақте ки Истарафшанро мебинанд, вақте ки Панҷкенти қадимаро мебинанд, вақте ки Ҳисорро мебинанд, Қаронро мебинанд, вайҳо аз нав ба дигар ба Тоҷикистон нигаҳ мекунанд. барои ҳамин мо ҳам метавонем ҳам кӯҳнавардиро нишон дода, ҳам таърихро нишон дода, ҳам забон омӯзонро ки вақте ки ба Тоҷикистон мебиёянд менигаранд ки ҳамин мавзеъ аз таърихи ҷояш сухдиён буд. вақте ки мегӯянд ки забони сухдӣ забони мурда, мо мегӯем ки не, ҳоло ҳам дили сухдӣ, забони сухдӣ дилаш зада истодааст дар водии Яхноб. ба он ҷо сафар карда метавонанд. вақте ки ба Помири шарқӣ сафар мекунанду мебинанд забони форсии шарқиро меомӯзанд. барои ҳамин Тоҷикистон як имконияти калон дорад ки аз мо вобаста ки мо чӣ хел Тоҷикистонро муаррифӣ намоем. дар ҳама давру замон кормандони соҳибтахассус пешбарандаи соҳа ҳастанд. тавре яке аз кормандони соҳа иброз дошт, дар ширкатҳои сайёҳии ҳудуди шаҳр нарасидани роҳбаладони касбӣ ба таври баръаъло ба мушоҳида расида, кадрҳои ҷавони соҳа бо дониши ба талаботи давр ҷавобгӯ набуда ба соҳа ҷалб карда мешаванд, ки ин метавонад ба дуруст муаррифӣ нашудани зарфиятҳои сайёҳии шаҳр ва ҷумҳурӣ боис шавад. танқисӣ мо муаммо гӯем, ин ҳам кадрҳо мебошанд. роҳбаладон, нарасидани роҳбаладоне ки соҳаи худро хуб медонанд. ман якчиро дарк кардани мехоҳам ки роҳбалад шудан ин на фақат донистани забон, ин ҳам донистани фарҳанг, урфу одат, хӯрокҳои миллӣ, ватандӯстӣ, ватанпарастӣ. ҳаминҳо сарҷам метавонад роҳбалад шуда. ана ҳамин ҷиҳатҳо шуданаш закор барои роҳбалад. бибинед дар Тоҷикистон зиёда аз 200 ташкилотҳои сайёҳӣ ҳаст.
اگر هر یک تشکیلات یکتایی راهبلد تیار کند 200 راهبلد اضافه می شود. مابین 3 سال با اگر یکتایی تیار کند اگر 600 راهبلد می شود. وظیفه هر یک تشکیلات سیاحی هم خودش هم کادرهای برای خودش تیار کردن شکر، برای آنکه هر یک تشکیلات سیاست گوییم یا اینکه فیشکه های خودی تشکیلات دارد که وای معرفی کردن شکر خودی تشکیلات را. нишондиҳандаҳои омории соҳаи сайёҳӣ дар 3 моҳ як маротиба тартиб дода шуда, он аз рӯи маълумотҳои аз тарафи ширкатҳои сайёҳӣ ва меҳмонхонаҳо пешниҳод шуда ҷамъбаст карда мешавад. Аз рӯи маълумотҳои оморӣ дар давоми 9 моҳи соли 2023 ба шаҳри Хуҷанд қисми зиёди сайёҳон ворид шуданд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли сипарӣ гашта 24.5% зиёд шудааст. аз рӯи маълумоти оморӣ 21000 сайёҳони аз беруни кишвар داخل شدن و در امروزها از دیگر نواحی وادی‌های کشور مثلا دیگر ولایت‌ها به شهر خوجند بسیار می‌بینند، دور می‌کنند، گشت و گذار می‌کنند، از جاهای تاریخی شهر خوجند بازدید می‌گذرانند که این برای شهر خوجند هم از نقطه نظری اقتصادی به بسا نظر است. айни замон дар шаҳр барои қабули сайёҳон 14 меҳмонхона бо 873 адад ҷои қабули меҳмонон фаъолият намуда истодаанд. имрӯзҳо дар қаламравии шаҳри Хуҷанд зиёда аз 100 иншоотҳое ҳастанд ки барои сайёҳони дуру наздик хизмат карда шуданд. дар ин асос меҳмонхонаҳо, тарабхонаҳо, марказҳои ош, марказҳои дилхушӣ, марказҳои савдо, нуқтаҳои савдое ки бо армуғонҳое ки барои сайёҳон тайёр карда шуданд, инҳо шабу рӯз барои меҳмононе ки ба шаҳри Хуҷанд меоянд онҳо хизматрасонӣ карда истодаанд. қайд кардан ба маврид аст ки дар доираи стратегияи мазкур таи солҳои охир дар шаҳр меҳмонхонаҳои парламент, суғдиён, хуҷандстар ба тариқи замонавӣ бо нуқтаҳои хизматрасонӣ сохта ба истифода дода шуданд. имрӯзҳо барои стратегияи рушди сайёҳӣ ки мо марҳилаи аввалро ки солҳои 2019-2022 ҷамъбаст кардем, дар шаҳри Хуҷанд якчанд иншоотҳо анҷом дода шуд. дар қабили тарабхонаи Темурмалик, аз навсозии меҳмонхонаи суғдиён, тарабхонаи парламент, маркази миллии маҷмӯи оши палов ва ин бо назардошти ин роҳи танобӣ дар боғи истироҳати Камоли Хуҷандӣ аст. бисёр иншоотҳое аст ки имрӯз сайёҳон метавонанд аз ин назар кунанд ва истифода баранд ва марҳилаҳои наве ки имрӯз аз тарафи роҳбарияти шаҳр ва аз тарафи роҳбарияти вилоят дар шаҳри Хуҷанд назар афканда шуданд ки барои стратегияи марҳилаи дуюмаш то соли 2030 бисёр иншоотҳо ба назар гирифта шудааст ки ин ҳам бошад ки боғҳои нав, иншоотҳои меҳмонхонаҳои нав ба монанди бисёр меҳмонхонаҳое ки имрӯз дар нақши генералӣ ҳаст онҳо ба анҷом мерасанд. боз тарабхонаҳо ҳаст, ҷойҳои фароғатӣ аст, дар назар аст дар шаҳри Хуҷанд боз боғҳои нав ташкил шуда. имрӯз бо гуфтан зарур аст ки меҳмононе ки ба шаҳри Хуҷанд мебиёнд имрӯз ҷойҳои аз назар гузарондан бисёр ба монанди масҷидҳо ҳаст ки аз нав созӣ карда шуданд, бозорҳое ки таърихӣ ҳастанд ки онҳо бояд аз назар гузаронанд. бисёр ҷойҳое аст ки бояд мо имрӯз метавонем ба сайёҳон пешкаш кунем. инчунин барои дастрасии сайёҳон ба армуғонҳои миллӣ дар шаҳр 16 нуқтаҳои фурӯши маҳсулоти ороишӣ аз сангҳою металлҳои қиматбаҳо, тӯҳфаҳои хотиравӣ, намунаҳои ҳунарҳои дастии ҳунармандон фаъолият менамояд. ҳамчунин дар шаҳр 36 ёдгориҳои таърихӣ, 5 ёдгориҳои археологӣ, 21 ёдгориҳои шаҳрсозиву меъморӣ ва санъат мавҷуд мебошанд. ҷиҳати тарғибу ташвиқи соҳаи сайёҳӣ ва муаррифӣ намудани захираҳои сайёҳии кишвар дар тахтаҳои таблиғотии кӯчаву хиёбонҳои шаҳр шиёру овезаҳо дар мавзӯи рушди сайёҳӣ насб карда шудааст. ҳамзамон дар шаҳр боғҳои фарҳангӣ ва фароғатӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ, Наврӯзгоҳ, Абумаҳмуди Хуҷандӣ, Ғалаба ва боғи фароғатӣ атрофи маҷмӯаи таърихӣ фарҳангии Истиқлол мавҷуд буда, инчунин назди меҳмонхонаи Эҳсон таъмиру тармим карда шуд, ки барои ҷалби бештари сайёҳони дохиливу хориҷӣ мусоидат хоҳад кард. маврид ба ёдоварист ки бо вуҷуди пешравиҳои назарраси соҳа дар шаҳри Хуҷанд як қатор
камбудиҳо ҷой доранд ки метавонад ҳусни ин шаҳри зебову дилораро коса намояд. аз ҷумла дар шафати соҳили сирдарё ки аз миёни шаҳри хуҷанд мегузарад, ғарами партоб ва таҷҳизоти валангори варзишӣ боиси нигаронист. ҳарчанд инҷо қуттиҳои махсус барои партоби зарфҳои пластикӣ бошад ҳам, вале партобҳои зарфҳои пластикӣ дар гирду атроф хобиданд, ки ин аз паст будани маърифати экологии шаҳрвандон дарак медиҳад. کننده دیگر این پرتاب‌های ساختمانی میباشد. هرچند از جانب مسئولان ساحه بهر ترغیب قاعده و طلبات‌های شهرنشینی میان اهالی کارهای فهماندهی گذرانده میشود، ولی عمل غیرقانونی تکرار میگردد. غرمی پرتاب و قوطی‌های لبریز پرتاب را در دیگر کوچه‌های شهر نیز مشاهده نمودیم که این میتواند ایمیج سیاحی شهر باستانی را زیر شبهه گذارد. امیدواریم که مسئولان مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر خوجند در آینده با استفاده از تمام امکانات‌ها جهت رشد و تکامل ساحه سیاحی، اجرای سریع‌وقتی نقشه و چاره‌بینی‌های وابسته به استراتژی رشد سیاحی در جمهوری تاجیکستان را جان‌ناک می‌نمایند. боиси хушнудист ки шаҳри бӯстон ҳамчун дарвозаи асосии қабули сайёҳон ва садҳо ҳазор меҳмонони хориҷӣ ба вилояти суғд маҳсуб мегардад. шаҳр дорои имкониятҳои зиёди сайёҳӣ буда, шароитҳо барои қабулу гусали меҳмонон фароҳам оварда шудааст. албатта ҷозибаҳои сайёҳии шаҳри бӯстон новобаста аз ҳаҷман хурд будани ҳудуди он хеле фаровон буда, маконе нест ки холӣ аз шавқу ҷазобият бошад. фарҳангу суннати меҳмоннавозӣ, тарғиби либосҳои миллӣ, бозору муҷассамаҳои адибон, боғҳову дарахтони сарсабз, тарабхонаҳои милливу аврупоӣ ва шарқӣ, табиати зебову муҳити тоза ҳамагӣ ҷузъе аз ҷазобиятҳои сайру сайёҳати шаҳри бӯстонанд. мутобиқи маълумотҳои оморӣ, ҳоло дар ҳудуди шаҳр 10 меҳмонхона, 5 ёдгориҳои фарҳангӣ, 2 ёдгории таърихии фарҳангӣ ва як қатор тарабхонаҳои милливу аврупоӣ ва шарқӣ, чойхонаҳои миллӣ ва ширкатҳои сайёҳӣ барои меҳмонону сайёҳон ҳамарӯза хизмат менамоянд. ҳамзамон барои баланд бардоштани маданияти хизматрасонӣ дар тарабхонаву воситаҳои нақлиётӣ тадбирҳои зарурӣ андешида шуда истодааст. طبق معلومات دسترس گردیده در 9 ماه اولی سال 2023 به شهر بوستون 3400 نفر سیاحان تشریف آوردند که از اینها 290 نفرشان سیاحان خارجی و 3110 نفر سیاحان داخلی میباشند. باعث خوشنودی است که شهر بوستون همچون دروازه اساسی قبول سیاحان به وجه محسوب می‌گردد. امروز در شهر بوستون 2 عدد شرکت سیاحی عمل می‌کند، 2 عدد یادگاری‌های تاریخی فرهنگی و 10 عدد مهمانخانه‌ها از جمله مهمانخانه سپهر، مهمانخانه حیات، مهمانخانه شاهکند، مهمانخانه شاهین امروز برای سیاحان و مهمانان خدمت رسانی ایستادند. در شهر فعالیت فیلیال جمعیت دارای مسئولیتش محدود سوغدیان پامیر-تور و شرکت سیاحی سیر بوستان به راه مانده شده است. لازم به یادآوری است که جهت بلند برداشتن سطح و صفت خدمت رسانی در شهر فعالیت منظم مرکزهای خدمت رسانی، مهمانخانه‌ها به راه مانده شده برای قبول مهمانان و سیاحان با صفت بلند و جوابگوی به استانداردهای جهانی عملی گردیده ایستاده است. لیک در این برابر ضرور است که فعالیت خواجگی منزلی و کمونالی شهر نیز جداً به راه مانده شود. زیرا با وجود زیب و زینت یافتن شهر با این همه اینفراستراکتور خدمترسان جای به چشم رسیدن پرتاب‌های غرم شده شفت راه و جویبارها تبخیره کننده است. سفالک‌های شکسته راه‌های پیاده‌گرد هم تعب کس را خیره می‌سازد. استفاده ثمرناک و عاقلانه آب این طلبات زمان است. ولی بیهوده رفتن آب در جمعک‌های کوچه برزم این عامل باعث ویران و افلاس شدن راهروها از بی‌مسئولیتی مسئولان درک می‌دهد.
шахс вақте вориди боғи марказии шаҳр мегардад, дар тарафи рост биноҳоеро вомехӯрад ки шишаҳояшон шикаставу вайрону валангор гардидааст. маврид ба таъкид аст ки аз таъмиру навсозии боғи мазкур муддати зиёд нагузаштааст, вале ба чунин ҳол омадани иншооти он дарк накардани талаботи стратегияи рушди сайёҳӣ аз ҷониби масъулонро бозгӯӣ мекунад. фаъол набудани фаввораҳо ҳам боиси коста гардидани хотири шахси ба боғ ворид мешуда мегардад. мушкилоти дигари шаҳр ки роҳи ҳал меҷӯяд ин сагҳои дайду мебошад. кишваре ки масалан рушду равнақи иқтидори сайёҳ ҳаст, таваҷҷӯҳи сайёҳон бештар мегардад. мо дар боло зикр кардем ки шаҳри Бӯстон дарвозаи асосии қабули сайёҳону меҳмонон ба вилояти Суғд маҳсуб мегардад. ҳама рӯза инҷа дар кадом шаҳр набошад, ҳамин аз даромадгоҳи фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ки фуромад, аллакай меҳмон шаҳрвои сайёҳ ё сайёҳи дохилу хориҷӣ эҳсос мекунад ки дар шаҳри Бӯстон масалан аз ҳамин дарвоза гузашта баъд ба дигар минтақаҳо сафарбар мешавад. албатта ки мо бояд инҷоро тоза нигоҳ дорем. алахусус вазифаи ҷонии риёсати хоҷагии манзили коммуналӣ аст ки мо дар шаҳр зимни гузарондани ҳамин санҷишҳо муайян кардем ки партовҳо ҳаст, хазонҳо ҳаст ва чанд вае ки ҳаст дар шаҳр, ин аз ваи сатҳи бемасъулиятии масъулин дарак медиҳад. мо низ бояд ҳамин дар навбати худ камбудиҳоро бояд бартараф кунем. масъулонро зарур аст ки баҳри таъмини иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 29 декабри соли 2022 дар бораи нақшачорабиниҳои амалисозии стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 барои солҳои 2023-2026 аз тамоми имкониятҳо самаранок истифода намоянд. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки мақсад аз таҳияи барнома на танқид, балки бедор намудани ҳисси масъулони соҳа мебошад. бо умеди саломативу саодатмандии шумо ва пайдо гардидани роҳҳои ҳалли мушкили мавҷуда дар шаҳрҳои Хуҷанд ва Бӯстони вилояти Суғд то барномаҳои дигар, хайр.